нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали юристиҷа. Видеои имрӯзаи мо ахборот оиди ворид шудани донишҷӯён ба Федератсияи Россия, вале пешакӣ мегӯм ки мутаассифона дар рӯйхате ки Федератсияи Россия иҷозат дод 25 давлата ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шудагӣ нестай, чунки дар иҷа баъзе нафарҳо баъд комментарияҳои фикр ақидаи ҷазирихтона баён мекунем ки чӣ ба номи ковера дурӯғ менависӣ ё ки номи видеора дурӯғ менависӣ. ихе фикр намекунем ки аммо одамо хутон шумо як русиёҳем, фаҳмиш надорем, ақлтон намегирад ном аз аму фарқ кардан ай номи мавзӯъ ё ки ай номи ковер. Ба ҳамин хотир бо пешакӣ гуфтам то ки дар бораи Тоҷикистон нестай. И гап танҳо ба ҳамун нафарҳое дахл дошт ки суханҳои ҳамун ноҷои худшона баён мекунанд дар иҷа. Мо айни ҳол нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунем ки бо куҷоҳо Федератсияи Россия иҷозат додагие ки донишҷӯёш вориди кишвар шавад. Салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувори Даво мебошад. Ширкати Даво ба шумо доруҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар доруҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории Даво дарёфт созед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати Даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории Даво бошед. Вазорати маориф ва илми Русия рӯйхати давлатҳоеро нашр кард ки ба донишҷӯёни онҳо иҷозати вуруд ба Русия дода шуд. Дар маҷмӯъ донишҷӯён аз 25 кишвар метавонанд ба Федератсияи Россия баргарданд. Вуруд ба Федератсияи Русия барои шаҳрвандони кишварҳои зерин иҷозат дода мешавад: Абхазистон, Озарбойҷон, Арманистон, Беларусия, Ветнам, Юнон, Миср, Ҳиндустон, Қазоқистон, Қатар, Қирғизистон, Куба, Аморати Муттаҳидаи Араб, Сейшел, Сербия, Сингапур, Танзания, Туркия, Финландия, Швейтсария, Эфиопия, Кореяи Ҷанубӣ, Осетияи Ҷанубӣ ва Япония. Ҳамин давлатҳоеро ки мо номбар кардем, Вазорати маориф ва илми Федератсияи Россия иҷозатшон дод ки ҳар шахсияте ки агар аз ҳамин давлатҳо бошаву бихоҳад ки биёяд таҳсили худша идома бития, метавонад ки озодона ба Федератсияи Россия биёяд дохил бишавад. Вале ҳар нафаре ки ба Федератсияи Россия дохил мешавад, бояд ки ба худаш маълумотномаи тиббӣ барои беморӣ дошта бошад. Ва инчунин боз гуфта мешавад ки донишҷӯёни кишварҳое ки иҷозати вурудро дарёфт карданд, бояд қабл аз омадани худшон 10 рӯз пешакӣ тавассути почтаи электронӣ ба донишгоҳҳо огоҳӣ равон кунанд ки мо донишҷӯи фалон донишгоҳ ҳастем ва мехоҳем ки ба донишгоҳ биёем таҳсили худмона идома бидиҳем. И буд як камтарак ахборот дар бораи иҷозат додани Вазорати маориф ва илми Федератсияи Россия барои донишҷӯёни хориҷӣ ва умедвор ҳастем ки рӯзҳои наздик барои донишҷӯёни тоҷик ҳам низ Вазорати маорифи Россия иҷозат метиҳад ё ки марзҳо кушода мешаванд ва парвозҳо барқарор мешаванд. Умедвор ҳастем. Бародарони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Бо диққат гӯш кунен ва ба саволҳои худтон ҷавоб бигирен. Рома 2002 нависай: акама шумода бисёр менависем, ҷавоб намедиҳед. Ака роҳҳо кушода шуд ё ки не? Мутаассифона ба мисли пештара кушода шудагӣ нестай оли раҳо. Волф нависай: салом алейкум бародар, илтимос вақте дар бораи билетҳо маълумот медиҳед, фақат Москва нею дар бораи дигар шаҳрҳо ҳам маълумот диҳед. Кӯшиш мекунем ки маълумот дарёфт кунем ва дар бораи дигар шаҳрҳо ҳам ба шумо бирасонем маълумоте ки
чипта чанд сомона дар бар мегиранд. вале баъзе аз нафарҳо менависанд ки ба мо дигар шаҳрҳо чӣ дар кора, танҳо Россияро гап зан, танҳо Москваро гап зан, лекин дар иҷа ҳастанд одамое ки дар дигар давлатҳо қарор доранд ё ки мехоҳанд ба дигар давлатҳо сафар кунанд, мехоҳанд ки бидонанд нархи билет чанд сум ё ки дар чӣ вазъият ӯ давлат қарор дорад. ба ҳамин хотир мо дар бораи рӯйдодҳои ҳамаи давлатҳо гап мезанем ва ба шумо мефаҳмонем. Азам ТВ нависад. Брат, камерачит кияй гап нест, лекин ҳама вақт катитай нишон медодиша. Касе ки мара ба навор мегира барномаҳомаму, касе ки монтаж мекуна, ду нафара бигем хато намекунем. Якташ Акай Фарухай ва баъд якта дигаш Афзала як дударай ки корои моро хеле осон мекунанд. Ва бисёри нафаро айби ковер мекунем, ковера анаму Афзал мекуна. Инстаграмша дар рӯи экран мемонам, бидрои қатиш ҳам суҳбат мешавем. Меҳроб Зикриёев нависад. Салом Акай Сорбон. Айраҳи Германия ягон хабар нест. Мутаассифона не бародар. Акрам Қаюмов нависад. Салом алейкум. Сози Акай як бародар зонадай. Ҳамура дида метонум ё ки не. Ба фикрам ки аллакай маҳдудиятҳо бардошта шудагӣ ҳастанд. Албатта ки вохирӣ мумкин аст мерем муроҷиат мекунем. Мумкин аст. Сироҷиддин Сураҷ нависад. Салом алейкум. Сози хуби брат, ҳамин саволи мара ҷавоб гардон. Ба РВП Тоҷикистон рафта бо омада метонем ба Россия? Агар ки РВП на ЗАГС боша метонӣ. ЗАГС хати набоша наметонӣ рафта. Фатҳулло Шарипов нависад. Акаи додари уво барои касалиё нарафта будам. Барои проверкаи хӯрока буд. Роҳҳо то моҳи июна ҳуй намешавам. Не бародар, ман мумкин ки ягон ҷияни Путинай ба фикрам ки ба дили пир гуфтаиса роҳи ами Федератсияи Россия ва Тоҷикистон июн даҳуми мешава ва ба гуфтаиса ки барои проверка наомада будану проверкаи хӯрока буд. хай мумкин ки дар ту ҳамихе ягон ҷо хабар расида, лекин дар ҷумҳурии Тоҷикистон вақте ки ҳамво омадан аъзои комиссияи Россия дар шабакаҳои телевизионӣ нишон доданд ки ба вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон мулоқот гузарондастанд. яъне ки вазорати тандурустӣ ба хурду хӯрока ягон дахолат надорад. И медитсинара дар бар мегирад ва проверкашона кардану бозгашт карда рафтанд. мумкин аз ягон ҷои дигар ту ахбороте хондаӣ ки уво барои хӯрокара проверка кардан омадагӣ бошанд. мумкин гапитарам рост бошад. Дустик ТВ нависад. Салом Акай Сорбон, дар бораи геси роғунам гап занед. дар бораи геси роғун як камтар хай маълумот ҷамъ мекунем, гап мезанем, барномаи оянда насиб бошад. Абдурахим Кулатов нависад. Барои 2000 рубл арзон шидай меги, шарм намедорӣ? ҳамия хеле янаму дигар мезанӣ ки агар 100 рублам арзон шидагӣ боша ки арзон шидагӣ ё ки чи шумо 2000 рубла сум ҳисоб намекунед, масти бад шидагӣ я хеле 1000 рубла 2000 рубла пул намегем, ба ҳамин хотир меги ки шарм намедорӣ. 100 рублам арзон шава ки мегум арзон шидагӣ ва ҳастанд одамое ки барои 50-100 рубл арзон шидагиш хушҳоланд ва хирсанд мешаванд. Шерхан нависад. Рақамҳои ҳамун касара чӣ хел ёвем ака? Рақамҳои касаи 88 аэропорти Дамадед вара ман намедонам рости гап чандай. дар интернет бизанед, мумкин ки буброя. Ориёно ТВ нависад. ҳамин аснаваниш чӣ маъне дора? Ина отай ма паспорти Россия дора, ма чӣ хел бурам? Аснавания яъне асос гуфта мо дар назар дорем ҳамин чиза. ҳозир худат гуфтӣ ки падари ту паспорти российский дорад. ҳамин чиз аснавания шида метавонад барои ту ба Россия рафтанат. яъне ки копияи паспорти падарат асоси рафтани ту шида метавонад. Зоир Амонов нависад. шайтон безор кардӣ. охи вақти ма тра безор карда бошам, ту барои чӣ канали ма медрои тамошо мекунӣ видеоҳои мара? подписаться ки тамошо накунед. ман ягон таитра маҷбур намекунам ки видеоҳои мара тамошо кунед ё ки маҷбурӣ дар канали ма подписаться кунед, мара дастгирӣ кунед. ҳар касе ки дил хоҳ ин корора мекунад, аз мо як гуфтан намекунам, дар фарқ надорад. ва касе ки ин гуна суханҳо мега, ма фикр ақидаи ваям алиш карда наметавонам, чунки вай ақлиш ҳамин қадар мегира барои гап задан. Холиқов нависад. арзон неку ай қирғиз нағз. ай қирғиз вақте ки ту тоҷики охи Қирғизистон дар иҷа причом ту чӣ хуш мекунӣ Қирғизистона? Қирғизистон дигар шаҳрномаҳо дора ба Федератсияи Россия, ҷумҳурии Тоҷикистон дигар шаҳрномаҳо дора. ҳоло як хеле менависанд ки чӣ ба давлат арзон ай билетиш, Тоҷикистон қимат ай иш дигара иш дигар. ҳамаш ба рости худшон шаҳрнома доранд ё шаҳрномаи Қирғизистон ба ҳамун Россия авиалинияш мумкин арзонтар аст.
اینجا عیبی تاجیکستان نیست که در قرقیزستان ارزونه، در تاجیکستان قیمت. با نگفتن همونه که شرکت های همون راسیسکی هم بسیارش که نرخ چیپتر قیمت میفروشن، ایران با تاجیکستان یگان دخالت نداره و عیبی تاجیکستان هم نیست برای قیمت بدن چیپتر. اورالسکی اویالینیا، یوتر، این هم شرکت ها ای نرخی تاجیکستان قیمت بلیت میفروشن. از این طرف شخصیت هایی که سفر کردن یا که عینی حال بلیت خریدگیان میدونن اونم وارن که اورالسکی اویالینیا یا که یوتر ای جمهوری تاجیکستان از 5000 سومون بالا بلیت میبرد. در اینجا عیبی تاجیکستان نیست که بلیت قیمت های به شرکت روسیه و این مردک خودش همیشه условия کاری داره با خودش همون شرکت. میرалиева лутфия навистай: ман ду писар дорам, аз шавҳарам ҷудоям, метавонам талаби хона кунам. писаронам 2 сола, дигариш 4 моҳа. дар вақти ҳомилагиам зада улату кӯб карда аз хона пеш карда коргари давлатӣ не тай, аммо бизнес худашро дорад. коргари давлатӣ ҳаст ё ки нест, падар обязанай баъди ҷудо шудан ба фарзанди худаш алимент биспорад. оли хеле нафарҳо менависанд ки ما در چندین برنامه گفتگیم که باید الیمنت حتمی سپاریده شود و بعد بسیاری ها نویسگیان که وقتی کار نکنه، وقتی شرایط نداشته باشه چه میسپاره، ابیازنه، کار نمیکنه، پول نداره، درآمد نداره، وای باید برای فرزند چه الیمنت میسپاره. و سوال ای اپامون که گفتگی طلب خانه کرده میتونم یا کی نه، در حالی که شما گفتین درآمدی خود چه داره، بیزنسی خود چه داره، در این حالت اگر قوه توانایی به تامین کردن خانه داشته باشه، البته که شما میتونین طلب کنین. و در حالتی که اگر توانایی به تامین کنی خانه نداشته باشه، شما غیر از الیمنت نمیتونین که خانه طلب کنین. تنها در این حالت الیمنت طلب کردن میتونین. برای هر یک فرزند алоҳида алимент меспорад. Сэм Тиҷей нависта: якач хеле кати шумо да связ бугуроем. номи инстаграму мастаям ҷада метавонӣ дар инстаграм муроҷиат кунӣ агар ягон гап дошта бошем. Қурбонова нависта: гапҳо ростай, ҳа кам некӣ. хай мумкин ки рост боша, ира худованд медона ва ман медонам. ягон тайта намедонӣ ки дили нияти ман чия ё ки ман намедонам дили нияти шумо чия. барое ки аз фаҳмондани баъзеитра гап назанем дар ин бора хубтар аст. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. агар ки ягон саволи дигар дошта бошед, метавонед ки дар комментария саволҳои худтонро равон кунед ва дар канали Юрист Тиҷей обуна шуданро фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад то барномаҳои нав.